Marazia record. Avvalda shkolataya kompotu mevagi Namonde najbahili v g'aybatoyi bevagi U чисто ради кайфи мужикои хидмон буд Просто якасай байн гирифт да ютуб монда шипана Шоколадат фори чашак хайп дори Ба кованай нуги по то пешонира айб дори 1 кило меваги фоида надори ты хонада Ё хурда муҷа компотои кадаги ховарда Ма саграй кулобием чақчақ мекунам наглама То ты вори мусаро ягон гап нагама Ман надидам бовар ки рӯи трае бандид Ты партофти пускай ба ҳама ҳоли мада хандид Хай наёварди ба шарнома битима руста Сокша биҷафм биёрам ты да термуста Ё ты надидай достижениёи мара реп да подпис Чӣ хост ҷамъ кина ашур дер кад қили Бедака мен хушрӯ биков хешод гапома Пафтор мехонад деҳада дона дона Наркамана шикамаш шени япои май Палёни шидим ба майли айби гапои май Видео ине да ғалтидайби братои май Маркадам увора бовар иҷада хатои май Компот шоколад овардемад як кардон Дама да реклама тоза ты ғалтиди қапқонда Ты рақапемад мо меспорем дасти афғонода Ты мардак нести мирғ салом гудугонота Метонистен ҳамаи репоя шиқи мауд мекен Ай дистон миёмад карьера ман нобуд мекен Леки намекунен тоза мозги сари мухлисора реп Ралика дора аҳолии ошиқора Шумо гӯё ҳама блогер сумпарастен Шумо рӯи ҳақиқатда дуруғу фанда бастен Реперои ҳақиқатҷӯ биген гапои ростона Ки репа намехостен моменте ки хостона Барое ки надошт пуле бихари як ченҷа Ози касай ҳар я реперда бин пули ренҷа Реп стройкай холӣ буд дурунаш ночорӣ буд Аҳамият намедодан вақтое ки душворӣ буд Вақтои репер блогер мешида реп намекард Ма учен товуш медодам чизои безеб намекам Вақт додод бозӣ накӣ мемонӣ беҳичӣ Ма пешравӣ мекунам илтимос накӣ нервичӣ Да ёд биёрен консертои репа солои охирша Ки ҷимон залоша ҳадафта мерасон тирша Ралко мегапид мекна қадрш қадри нохунтай Похуй ташнаи хунтай яхелиш яҷота хурдай Тоҷики хича пас мезана беномус ҷуҳутай Блогерои инстаграм ранги қанчиқои Дубай Яу ҳама да давай ҳама да гудбай